Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш дар муҳорибаи асосии турнири UFC 308 Илия Топурия Макс Холлоуэро бо тариқи нокаути техникӣ шикаст дода камарбанди худро ҳимоя кард. Ҳамчунин ӯ рекорди бебохти худро боз ҳам зеботар 16-0 кард ва боз Топурия аввалин шахсе шуд ки Максро бо тариқи нокаут шикаст дод. Ҳозир бошад суханҳои онҳо баъди муҳориба. Доруҳое ки айни замон шумо дида истодаин доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият доред ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. Худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. ма бо Илия Топурия. Илия, ту гуфтӣ ки аввалин шахсе мешавӣ ки Максро ба нокаут равон мекунад ва ту ин корро кардӣ. Эҳсосотҳои ту чӣ гуна аст? пеш аз ҳама ма ба Худованд миннат дорам. Ҳамаи чиз аз ҷониби ӯст. ҳамаи чизе ки ман дар ҳаёт дорам ӯ ба ман дод. Барои ҳамин шукри Худованд. Вау, ман чӣ гуфтан ма намедонам рости гап. чунин легенда ба монанди Максро шикаст додан ба ман ҳатто бовар кардан душвор аст. ман тамоми карьераи ӯро назорат кардагиам ва дар роҳи ман ӯ ба ман илҳом бахшидааст. ӯ барои насли нав намунаи хуб буд. ин чизро ман мегӯм намояндаи насли нав ва ман умедворам ки ҳадди ақал каме бошад ба монанди Макс барои насли оянда намуна шавам. барои ҳамин эҳтиром ба Макс. Илия, мо аз ин муҳориба интизориҳои калон доштем вақте ки ӯро таъин кардам ва ин муҳориба чӣ гунае ки мо мехостем ҳамон гуна шуд. биё такроран тамошо мекунем. шумо ба якдигар зарбазанӣ мекардед ва доимо ба назар чунин мерасид ки ту дар ҳама лаҳза зарбаи вазни худро ба ӯ расонда метавонӣ ва ана ҳамон зарбае ки ту ӯро ҷунбондӣ. гӯй ки ту дарҳол фаҳмидӣ ки ба ӯ сахт зарар расондӣ пеш аз оне ки ӯро бо зарбаи чап шикаст додӣ. ман чанд зарбаҳои худро ба ӯ расондам, аммо мағз баъди ҳамин зарбаи рост ман ҳис кардам ки тамом. ман ин чизро дар чеҳраи ӯ дидум. ӯ ба қафо рафт ва мо на ҳама вақт мебинем ки Макс ба қафо меравад. барои ҳамин ман ин чизро ҳис кардам. бародарам аз кунҷам гуфт ки фишор кун, ба ӯ ҳамла кун ва ман ин корро кардам ва билохира ӯро ба нокаут равон кардам. Илия, ту акнун Александр Волкановский ва Макс Холлоуэро пайдарҳам бо тариқи нокаут шикаст додӣ. ту чӣ кор кардан мехоҳӣ? агар ман иштибоҳ накунам, Диего Лопес ва Александр Волкановский дар майдон қарор доранд ва ӯ реванш мехоҳад. худи ту чӣ мехоҳӣ? ба қафо назар кун, Илия. ман ҳар дуяшро ба оғӯш гирифтан мехоҳам. ман ҳар дуи онҳоро ба оғӯш гирифтан мехоҳам. худи ҳозир ман бо ягон кас ҷангидан намехоҳам. табрик, беҳтарин баромад. боз як маротибаи дигар меҷангем. бале меҷангем. ту ин чизро арзандаӣ. ӯ камарбанди худро 7 маротиба ё зиёд ҳимоя кардааст ва ӯ аз ҳама зиёд арзандаи реванш аст. ин корро мекунем, бародар. Макс, ту хатарнокии ин муҳорибаро медонистӣ? Илия Топурия туро бо ягон чиз ҳайрон карда тавонист? умуман не. мо барои ҳамаи чиз омода будем. зарбаи ӯ ба ман сахттар расид аз оне ки ман фикр кардам. ту имрӯз худро чӣ гуна ҳис мекардӣ? дида мешуд ки ту хуб ҷангида истодаӣ. зарбаҳои ту ба ӯ мерасиданд. ту чӣ гуна худро ҳис мекардӣ? ман худро хуб ҳис мекардам. то охир танҳо варзиши мо ҳамин аст. эҳтироми ман ба ӯ. ман баҳона надорам. ман лагери хуб доштам, беосеб. ман баромадам ва кори худро кардам. имрӯз ӯ зуртар буд, лекин ӯ гуфт ки ман чемпион дар бозгаштҳоям. барои ҳамин боз во мехӯрем, дӯстам. ту ҷангвари ҳақиқӣ. ҳама туро дӯст медоранд. табрик барои боз як баромади беҳтарин. хонумон ва ҷанобон, кафкубӣ ба Макс Холлоуэй. дӯстон, муҳорибаҳои пурраи онҳоро дар телеграм-канали мо Паҳлавон ТЖ тамошо карда метавонед. ссилкаи телеграм-канали мо дар описание ва дар якум комментария закрепид шуда. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.